ҳасиб дар ҳама лаҳзаҳои ҳаёт. тоҷикистони соҳиб истиқлол амрӯза бо 5 забон барномаҳои тоҷикистон сарзамини тараққусои корзори нангу номуси пешрафту тараққиёт ва фатҳу миллати тоҷик миллати фарҳангӣ ҳимояи мардумон ва суботӣ муҳимтарин имконот дар 4 фасли сол барои сайру иқтисодӣ сайёҳат саноатию кишоварзӣ ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ роҳнамои ҷомеа хонаи умеди тоҷикони дунё ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار دوست باشید اتفاق باشید شکرانه همین دولت کنید شکرانه همین سرزمین کنید شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо қурбонзода ва савсан ғайурзода. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон файзалӣ идизода ҷаласаи навбатии иҷлосаи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор шуд. дар иҷлосия лоиҳаи қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва созишномаи сармоягузорӣ байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рушди энерҷии хайтво оид ба корҳои иктишоф арзёбӣ ва омӯзиши геологии қаъри замин инчунин истихроҷи литий ва коркарди он дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифта қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. имрӯз сарвазири кишвар қоҳир расулзода бо вазири федералии энергетикии ҷумҳурии исломии покистон авайс аҳмад хан леғарӣ мулоқот намуданд. дар вохӯри ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкории тоҷикистону покистон дар соҳаҳои гуногун мавриди баррасӣ қарор дода шуд. зикр шуд ки энергетика яке аз самтҳои калидии ҳамкорӣ миёни тоҷикистону покистон ба ҳисоб меравад. аз ҷумла ба тақвияти ҳамкорӣ оид ба татбиқи босамари лоиҳаи касаҳазор таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. сарвазири кишвар таъкид намуд ки тоҷикистон дорои захираи бузурги гидроэнергетикӣ буда ба истеҳсоли нерӯи барқи аз ҷиҳати экологӣ тоза авлавият медиҳад. инчунин ҷонибҳо алоқамандии худро ба густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, коркарди маҳсулот, логистика, сайёҳӣ ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ таъкид доштанд. дар шаҳри душанбе иҷлосияи 14-уми ассамблеяи созмони осиё ҷиҳати ҳамкорӣ дар соҳаи ҷангал баргузор гардид ки дар он намояндагони хоҷагиҳои ҷангали 19 кишвари хориҷ иштирок намуданд. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри душанбе иҷлосияи 14-уми ассамблеяи созмони осиё ҷиҳати ҳамкорӣ дар соҳаи ҷангал баргузор гардид ки дар он муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон сулаймон зиёзода кормандони агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва шарикони рушд иштирок намуданд. мавзуоти муҳими ҳамоиш танзими иқлим ва таъмини амнияти экологӣ дар заминаи бунёду барқарорнамоии ҷангал арзёбӣ гардид.
гуфта шуд ки тағйирёбии иқлим, коҳиши гуногунӣ биологӣ, биёбоншавӣ, таназзули экосистемаҳо ва афзоиши офатҳои табиӣ ба яке аз таҳдидҳои ҷиддии асри 21 табдил ёфтааст. дар чунин шароит ҷангалҳо на танҳо ҳамчун сарчашмаи захираҳои табиӣ, балки ҳамчун омили муҳими нигаҳдории мувозинати экологӣ, танзими иқлим ва таъмини амнияти экологӣ аҳамияти калидӣ касб менамояд. дар идома иброз гардид ки бо дар назардошти аҳамияти стратегӣ доштани соҳаи ҷангалпарварӣ, пешбурди корҳои бунёд ва барқароркунии ҷангалзорҳо аз манфиат холӣ нест. ҳифз, бунёду барқароркунии ҷангалҳо ҳамчун ҷузъи муҳими татбиқи ҳадафҳои рушди устувор ва мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ба шумор рафта, дар ин самт корҳо равнақ меёбанд. дар ҳамоиш ба ҳифзу нигаҳдории ҷангалҳои мавҷуда, инчунин бунёд ва барқарорсозии ҷангалҳои нав таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид, зеро ҷангалҳо дар нигаҳдории тавозуни экологӣ, коҳиш додани ҳаҷми газҳои гулхонаӣ, пешгирии эрозияи замин, ҳифзи гуногуни биологӣ ва танзими истифодаи захираҳои обӣ нақши калидӣ доранд. аз ин рӯ нақши ҷангалзорҳо дар раванди мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ногусастанӣ буда, ҳифзу нигаҳдории онҳо яке аз омилҳои муҳими таъмини амнияти экологӣ ва ташаккули муҳити зисти солим ба шумор меравад. намояндагони 19 давлати кишварҳои хориҷ вобаста ба таъсири манфии тағйирёбии иқлим, аз ҷумла баландшавии ҳарорат, камшавии боришот, хушксолӣ ва зиёд гардидани офатҳои табиӣ маърузаҳо пешниҳод намуданд. татбиқи сиёсати самараноки давлатӣ дар самти рушди хоҷагии ҷангал, зиёд намудани майдони ҷангалҳо яке аз вазифаҳои афзалиятнок маҳсуб меёбад. дар фарҷом гуфта шуд ки баргузории ин ҳамоиши бонуфуз дар шаҳри Душанбе далели равшани аҳамияти рӯзафзуни ҳамкориҳои байналмилалӣ дар ҳалли масъалаҳои глобалии экологӣ ва таҳкими шарикии кишварҳо дар ҳифзу барқарорсозии захираҳои табиӣ мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳоро дар самти ҳифз ва барқарорсозии ҷангалҳо, таҳия ва татбиқи мутобиқшавӣ ба қоидаҳо дар самти тағйирёбии иқлим густариш медиҳад. дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 8-уми комиссияи муштараки ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва илми техникии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Покистон баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. ҷаласа таҳти раёсати ҳамраисони комиссия, масъулини вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати федералии энергетикаи ҷумҳурии исломии Покистон бо иштироки ҳайатҳои васеъи ҳарду ҷониб сурат гирифт. вохӯрӣ дар фазои ҳусни тафоҳум доир гардида масоили ҳамкориҳои дуҷонибаи иқтисодӣ дар бахшҳои мухталиф аз ҷумла тиҷоратӣ, сармоягузорӣ, кишоварзӣ, энергетика, маориф, бонкдорӣ, илму технология, сайёҳӣ, сиёсати ҷавонон, варзиш, нақлиёт ва коммуникатсия мавриди баррасии ҷонибҳо қарор гирифт. таъкид гардид ки муносибатҳои дӯстона ва ҳамкориҳои судманди Тоҷикистону Покистон бо иродаи сиёсии роҳбарияти олии кишварҳо дар солҳои охир тамоюли мусбати рушд дошта, барои густариши минбаъдаи робитаҳои иқтисодиву тиҷоратӣ имкониятҳои назаррас мавҷуд мебошад. зикр гардид ки дар соли 2025 гардиши савдои хориҷӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Покистон $43 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дода, дар моҳи январ-марти соли 2026 ба маблағи $8.9 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар гардид. ҷонибҳо зиёд намудани гардиши савдои хориҷиро муҳим арзёбӣ намуда, тақвияти ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ, ҷустуҷӯи роҳҳои нави рушди савдои мутақобила, диверсификатсияи номгӯи молҳои содиротиву воридотӣ ва баланд бардоштани сатҳи ҳамкориҳои мустақим байни доираҳои соҳибкорӣ ва сармоягузории ҳарду кишвар таъкид карданд. ҳамзамон аҳамияти муҳими лоиҳаи минтақавии интиқоли нерӯи барқи Каса-Ҳазор барои рушди ҳамкориҳои кишварҳо дар соҳаи энергетика махсусан зикр гардид. ҷонибҳо аз натиҷаҳои ҷаласаи навбатии комиссияи муштарак изҳори қаноатмандӣ намуда, таъкид карданд ки татбиқи қарорҳои қабулшуда барои таҳкими бештари муносибатҳои дӯстона ва шарикии мутақобилан судманд миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Покистон заминаи мусоид фароҳам хоҳад овард. дар фароварди маҷлис аз ҷониби ҳамраисон протоколи ҷаласаи 8-уми комиссияи муштараки ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва илмии техникии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Покистон ба имзо расонида шуд. имрӯз дар кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нахустин ҷаласаи шӯрои
جمعیت زنان تاجیکستان برگزار گردید. مقصد از برگزاری جلسه متحد ساختن نیروی زنان فعال کشور برای سهامگذاری بیشتر در آبادانی، حفظ منفعت‌های ملی، تحکیم صلح و وحدت و تأمین رشد استوار جمهوری تاجیکستان می باشد. تفصیلات در گزارش جهانگیر سفرعلی زاده. جلسه شورا همچون میدان مبادله افکار و تجربه در مسائل تقویت بخشیدن به سهم زنان در تطبیق هدفهای استراتژی مملکت و کارهای سازندگی و بنیادکاری، بلندبرداشتن معرفت سیاسی، حقوقی و فرهنگی زنان و دختران، نورسان و جوانان، تربیت نسل نورس در روحیه وطندوستی، خودشناسی ملی و احترام به ارزش‌های فرهنگ ملی، پیشگیری خرافات و تعصب، افراطگرایی، فرهنگ بیگانه و دیگر پدیده‌های نامطلوب اجتماعی، دستگیری تشبس‌های زنان خدمت می‌نماید. اطلاع داده شد که هیئت ریاست شورای مرکزی با تعداد 24 نفر و اعضای آن از حساب نمایندگان وزارت و اداره‌ها، تشکیلات و مؤسسه‌ها، ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها با تعداد 452 نفر انتخاب گردیدند. مقصد از برگزاری جلسه نخستین ریاست شورای مرکزی زنان تاجیکستان این پیش از همه متحد ساختن نیروی زنان فعال کشور برای سهامگذاری بیشتر در آبادانی، حفظ منفعت‌های ملی، تحکیم صلح و وحدت و تامین رشد استوار جمهوری تاجیکستان می باشد. ابراز گردید که زنان و مادران همچون عامل متحد کننده در عائله و جامعه برای نگاه داشتن دوستی و همدیگر فهمی، تحملگرایی و احترام بین همدیگری مساعده نموده مسئله‌های تازگی و آزادگی، نگاهداری محیط زیست، آبادانی محل و خاندان همیشه از فرهنگ والای زن تاجیک سرچشمه میگیرند. زنان و مادران در پیشگیری خرافات پرستی و تاثیر منفی فرهنگ بیگانه نقش بسیار مهم دارند. محض در محیط عائله زمینه‌های معرفت و دانش، خودشناسی ملی و احترام به ارزش‌های فرهنگی خلق تشکل می‌یابند. تأکید گردید که یکی از راه‌های اساسی پیشگیری خرافات این بلندبرداشتن سطح معرفت فرزندان بوده. مادران با آموزاندن دانش‌های درست، ترغیب علم، فرهنگ و جهانبینی سالم می‌توانند فرزندان را از باوری‌های بی‌اساس و عقیده‌های خرافاتی دور نگاه دارند. در شورا مسائل‌ها وابسته به تربیت نورسان و جوانان در رویه خویشتن‌شناسی، ارج گذاشتن بر رسم و آیین‌های نیک ملی، فرهنگ معاشرت، احترام کلانسالان، نقش زنان و مادران در کارهای فهماندهی و معرفتی در محله و جامعه برای پیشگیری تعصب و افراطگرایی و دیگر پدیده‌های نامطلوب، ارزش‌های معنوی که برای تشکل جامعه پیشرفته اهمیت کلان دارد مورد اندیشه‌رانی قرار داده شد. سپس به خاطر گرامی داشت روی قهرمانان ملت مراسم گلچن برگزاری در آرامگاه لوچاب صورت گرفت. مراسم گلزاری همچون رمز احترام عمیق به تاریخ پرشرف ملت و ارزگذاری به کارنمایی‌های فرزندان صادق وطن اهمیت خاصه داشته، آن در ضمیر هر یک اشتراکچی احساس افتخار، مسئولیت باز هم بیشتر و صداقت به ارزش‌های ملی دولتداری را تحکیم خواهد بخشید. یکی از هدف‌های استراتژی جمهوری تاجیکستان برآمدن از بنبستی کمیونیکاسیونی و به کشور ترانزیتی تبدیل دادن جمهوری میباشد. این هدف از جمله در ولایت مختار کوهستان بدخشان مرحله به مرحله عملی میگردد. حالا کارهای نوسازی قطعه راه قلعه خنب ونج دروازه روشن که 109 کیلومتر را در بر میگیرد در مرحله نهایی قرار داشته به زودی مورد استفاده قرار خواهد گرفت. توجه نمایید. تو صاحب استقلال گشتنی تاجیکستان ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان از شهر خاروخ تا شهر دوشنبه در دو شبانه روز برسیدند. در بسیار موردها راهها بسته گردیده و مدت طولانی حرکتی نقلیات قطع میگشت. خوشبختانه با صاحب استقلال گشتنی جمهوری تاجیکستان تجدید راه اتومبیلگرد دوشنبه کولاب قلعه خنب ونج درآمدگاه نویه روشن آغاز گردید. علاقه قطعه راه دوشنبه کولاب قلعه خنب پورا تجدید گردید. کارهای اساسی ساختمانی در قطعه راه قلعه خنب ونج ناحیه روشن انجام داده شدند. در نتیجه 15 عدد پل اتومبیلگرد، 5 دالان ضد ترموی، 2 نقل، یکیش با درازی 1 کیلومتر و 800 متر و دیگرش با درازی 3 کیلومتر و 400 متر مورد استفاده بری قرار گرفتند. ما شاهد آن هستیم که کوپرک‌های نهایت زیادی زمانوی، ایستگاه‌ها، نقب‌های خیلی زمانوی، چراغ‌کنی راه‌ها به طور زمانوی ساخته به استفاده داده شدند. این از شرافت آن شهادت می‌دهد که دولت و حکومت جمهوری اسلامی مخصوصاً پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم رحمان به ساحه راهسازی دقت نهایت کلان و جدی می‌دهند.
дарозии роҳи автомобилгарди душанбе дар воз 300 километрро дар бар мегирад. ҳаракати нақлиёт аз ҳамаи қитъаҳои он бехатар мебошад. дар ҳолате ки то сохтмони ин қитъаи роҳ ҳаракати нақлиёт аз тори ағбаи хобуробод гузашта вақти зиёдро талаб менамуд, айни ҳол аз ноҳияи Дарвоз то шаҳри Душанбе дар 5 соат расида мумкин аст. кашондани борҳои зарурӣ барои хоҷагии халқи ҷумҳурӣ аз кишвари Чин ба маротиб беҳтар гардид. автомобилҳои калонҳаҷм ки пештар бо мушкилӣ аз ин қитъаи роҳ мегузаштанд, имрӯзҳо бо истифода аз роҳи асфалтпӯш ҳаракаташро идома дода истоданд. мусофиркашонӣ ҳам ба ҳадди имкон беҳтар гардид. ҳамаи ин омилҳо ба сифати зиндагии сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъсири мусбӣ мерасонанд. роҳҳои обод имкон доданд ки ба ҳудуди вилоят на танҳо молҳои ниёзи аввал, балки масолеҳи сохтмонӣ ва дигар борҳои хоҷагии халқ бештар ворид гарданд. муҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ахбор. сокинони 5 деҳаи ҷамоати деҳоти Симиганҷи шаҳри Ваҳда дар доираи омодагиҳо ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо роҳандозии корҳои созандагӣ ва ободкорӣ як қатор иқдомҳои муҳимро амалӣ намуданд. дар натиҷа роҳҳои дохилии маҳал мунфарш карда шуда, ҳамзамон аҳолии деҳоти мазкур бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин карда шуданд. деҳаи шабгардии ҷамоати деҳоти Симиганҷи шаҳри Ваҳдат дар доираи вусъат бахшидани тадбирҳои бунёдкорӣ рӯз то рӯз ободу зебо гардида, бо ин васила сатҳи рӯзгори сокинон беҳтару хубтар мегардад. ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, роҳҳои маҳаллии деҳаи шабгардӣ бо саҳмгузории сокинон мунфарш гардида, мутобиқ ба замон гардонида шуд. дар ин росто муассисаи таълимии деҳаи мазкур навсозӣ гардид, ки он ба беҳтар гардидани сатҳи донишомӯзии насли наврас мусоидат хоҳад кард. имрӯзҳо сокинони 5 деҳаи ҷамоати деҳоти Симиганҷ, аз ҷумла деҳаи шабгардӣ ва Бакарон хурсанд аз онанд, ки зери ҳидоятҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин гардиданд. солиёни зиёд сокинон аз нарасидани оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд. ҳамакнун бо бунёд намудани канали нав, аҳли ҷомеаи 5 деҳаи шаҳри Ваҳдат бо оби тоза таъмин гардиданд. дар бунёд намудани канали нав соҳибкорони деҳа ва сокинону ҷавонмардони саховатманди диёр саҳми арзанда гузоштанд. тадбири созандагӣ дар канали мазкур, ки 500 метр дарозӣ дорад, тавассути техника ва бо усули дастаҷамона дар муддати кӯтоҳ ба сомон расонида шуд, ки ин аз ҳисси ватандӯстона ва ободкоронаи сокинон гувоҳӣ медиҳад. Абибло Раҷабзода, сокини деҳаи шабгардӣ ҷамоати деҳоти Симиганҷи шаҳри Ваҳдат. канали деҳа пурра бетонпӯш карда шуд ва дар баробари канал роҳ низ бо дарозии 2 километр бунёд гардид, ки рафтуомадро миёни мардуми 6 деҳаи ҷамоати деҳоти Симиганҷ осон мегардонад. бо бунёд ва мавриди истифода қарор додани канали нав, ҳамчунин дар ин мавзеи кӯҳистони ҷамоати деҳоти Симиганҷ масофаи 600 метр роҳи маҳаллӣ навсозӣ карда шуд. роҳи мазкур имконият фароҳам меорад, ки рафтуомади сокинони деҳаҳои ҳамшафат ба деҳаи шабгардӣ хеле осон хоҳад гашт. маҳмадалӣ Абдукарим, Аюби Маҳмурод, Ваҳдат, ахбор. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯзҳо корхонаҳои саноатии вилояти Суғд бо доираҳои соҳибкорию сармоягузорӣ ва ширкатҳои истеҳсолии зиёда аз 60 кишвари олам ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ доранд. бо густариш ёфтани ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ, ҳаҷми содироти маҳсулоти саноатию кишоварзӣ ба хориҷи кишвар зиёд гардид. тибқи маълумот, дар давоми 4 моҳи аввали соли равон аз вилояти Суғд ба хориҷи кишвар ба маблағи қариб 700 миллион доллари амрикоӣ молу маҳсулот содирот карда шудааст. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. вилояти Суғд дорои заминаҳои воқеии рушди саноат аст. ҳоло дар вилоят зиёда аз 1300 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ фаъолият дошта, соҳибкорон дар баробари таъмини бозори дохилӣ ба хориҷи мамлакат бештар аз 100 номгӯи молу маҳсулотро содирот менамоянд. дар давоми соли равон иқтидори содиротии вилоят асосан аз ҳисоби маҳсулоти саноатӣ тақвият ёфтааст, ки тибқи нишондод ҳиссаи он бештар аз 95%-ро ташкил медиҳад. дар гурӯҳи молу маҳсулоти содиротшаванда ҳаҷми зиёдро либосҳои муқаррарию варзишӣ, ресмони пахтагӣ, қолин, маъдан, семент, рангҳои сохтмонӣ, профилҳои алюминию пластикӣ, бозичаҳои кӯдакона, обҳои рангаи ташнашикан, консерваи меваю сабзавот, меваи хушки коркард ва банду бастшуда дар бар мегирад.
дар афзоиши ҳаҷми содироти маҳсулоти саноатӣ саҳми корхонаҳои шаҳри Хуҷанд назаррас арзёбӣ мешавад. бо истифода аз имконияти мавҷуда дар давоми 4 моҳи сипаришудаи соли равон корхонаҳои саноатии шаҳри Хуҷанд ба маблағи 135 миллион сомонӣ ба хориҷи кишвар молу маҳсулот содирот намуданд. танҳо дар ин давра корхонаи коркарди коғаз ва истеҳсоли маҳсулоти полиграфии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Папирус 1600 тонна маҳсулоти тайёр аз қабили дафтарҳои мактабӣ, фаннӣ, корӣ ва албомро ба хориҷи мамлакат аз ҷумла ба Русия, Қазоқистон ва Қирғизистон содирот намудааст. корхонаи мо аз соли 2023 фаъолият дорад. корхонаи мо асосан маҳсулоти воридода ва шаванда истеҳсол менамояд. дар баробари таъмини бозори дохила корхонаи мо инчунин ба кишварҳои Қазоқистон, Қирғизистон ва Федератсияи Русия маҳсулот содирот менамояд. корхонаи мо дар як моҳ 500 тонн маҳсулотро истеҳсол менамояд. аз ин 400 тонни он содирот карда мешавад, 100 тоннаш ба бозори дохила пешбинӣ шудааст. корхонаҳои саноатии шаҳру ноҳияҳои Исфара, Истарафшан, Бобоҷон Ғафуров ва Ҷаббор Расулов ҳам ҳаҷми содироти маҳсулотро зиёд намуданд. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов аз соли 2019 инҷониб ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Органик Ян фаъолият дорад. дар ин корхонаи азими саноатӣ асосан истеҳсоли риштаи пахтагин роҳандозӣ гардида ҳаҷми зиёди маҳсулот ба ҷумҳурии халқии Хитой ва ҷумҳурии исломии Эрон содирот карда мешавад. айни замон фаъолияти корхонаи Органик Ян дар 3 баст ба роҳ монда шуда дар як шабонарӯз 12 тонна нахи пахта кор кард ва аз он риштаи сифаташ баланд истеҳсол карда мешавад. дастгоҳу таҷҳизоти коркарди нахи пахта ва истеҳсоли ресмони пахтагин аз ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон аз ҷумла Италия, Олмон ва Туркия харидорӣ шудааст. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов 70 адад корхонаи хурду бузурги истеҳсолӣ мавҷуд мебошад. корхонаи саноатии ноҳияи Ҷаббор Расулов дар давоми 4 моҳи соли 2026 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатиро ба маблағи 147 миллион сомонӣ расониданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 28 миллион сомонӣ зиёд ё ин ки ба 119% баробар гардидааст. дар ноҳия яке аз корхонаи бузург ин ҷедмм Органик Ян мебошад. корхонаи мазкур асосан бо истеҳсоли ришта фаъолият намуда истодааст. дар давоми 4 моҳи соли 2026 корхонаи мазкур ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро ба 12 миллион 510 ҳазор сомонӣ расонидааст. ҷедмм Органик Ян дар давоми 4 моҳи соли ҷорӣ ба ҷумҳуриҳои Эрон ва Хитой зиёда аз 1000 тонна ришта содирот намуд ва масъулин нақша доранд, ки содиротро дар оянда боз ҳам зиёдтар намоянд. бо назардошти он ки саноат асоси рушди иқтисодиёт ба ҳисоб меравад, ҳамасола соҳибкорони вилоят бо ворид намудани хатҳои муосири истеҳсолӣ даҳҳо коргоҳу корхонаҳои нави саноатиро ба кор медароранд. имсол ҳам дар назар аст, ки бештар аз 150 корхонаи нави истеҳсолӣ бунёду ба истифода дода шавад. татбиқи ин иқдом имкон медиҳад, ки дар баробари таъмини бозори дохилӣ ҳаҷми содироти маҳсулот ба хориҷи кишвар боз ҳам афзоиш ёбад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти Соғд, ахбор. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Сангтудаи ноҳияи Данғара 881 гектар замини корами обӣ мавҷуд аст, ки аз ин 580 гектараш пахтазор мебошад. хоҷагидорон дар баробари истеҳсоли пахтаи хушсифат ҳамчунин дар парваришу истеҳсоли маҳсулоти ғизоии аввалия таҷрибаи ғанӣ дошта имрӯзҳо ба ҷамъоварии пиёзу серпиёз ва картошка машғул шуданд. гузориши ҳамкорамон Салоҳиддини Неъматзода дар ин хусус. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мавҷудияти имкониятҳои васеъи иқлим ва обу замин барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва рӯёнидани ҳосили фаровони маҳсулоти гуногун дар ҳама фаслҳои сол имконпазир буда ҷиҳати истифодаи самараноки чунин дороиҳои табиӣ дар кишвар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. зеро маҳз истифодаи самарабахши замин имкон медиҳад, ки бештари аҳолии мамлакат бо шуғл таъмин бошанду ба ин восита дар фаровонии талаботи бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти гуногуни ғизоии ватанӣ ва дар маҷмӯъ барои фатҳи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ саҳмгузор бошанд. хоҷагии деҳқонии дӯстии ҷамъияти деҳоти Сангтудаи ноҳияи Данғара дорои 25 гектар замини корами обӣ буда самти асосии фаъолияташ пахтакорӣ мебошад.
хоҷагидорон дар баробари истеҳсоли пахтаи хушсифат дар майдони зиёда аз 10 гектар ғалладонагиҳо ва дар боқимонда сабзавоту дигар маҳсулоти кишоварзӣ кишт намуданд. дар ҳам хоҷагии дӯстӣ 16 гектар пахтай, 1 гектар пиёзай, инҷинам аз болодам карчика дорем, снокордигем, бо ин ғалла дорем, баъди ғалла насиб кана кишт такрорӣ мекунем. Бо хай имсол шугар сол хуб омадеса, ҳосиломон хубай, пахтамонам нашунамош хубай. кишти такрорӣ дар хоҷагии деҳқонии дӯстӣ таҷрибаи аввалин набуда, хоҷагидорон аз ин ҳар сол даромади хуб ба даст меоранд. ба хотири сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили пиёзу серпиёз ва картошка, масъулини хоҷагӣ дар баробари саҳмдорон сокинони деҳотро ба кори мавсимӣ ҷалб намуданд, то ин ки дар вақти муайян гардида кишти такрории зироатҳоро анҷом диҳанд. пиёз моне ки чиндем, баъди пиёз бо кишти бо такрор мешава, инҷада мумкин палак мекунем. И тарбуза мода фоида калон дора. Дига чи айҷа баъди ӯ бо дар ини замин мо бо лубиё, баъди кишти сеюм бо лубиё мекунем барои зиндагимон. иам мода помидор мекунем. дига ҳамин замин ҳам бо пахта дорем, пахтамон мечинем. дига фақат ҳамеша дар ҳамин замин истифода мебарем, не ки ҳамин замин мо ҳамеша ҳамин зиндагимон айрӯи ҳамин замин. хоҷагии деҳқонии муборакшоҳ низ дар деҳоти Сангтуда яке аз хоҷагиҳои пешқадам маҳсуб меёбад. гарчанде масоҳати хоҷагӣ хурд ҳам бошад, дар он ҳама намуди маҳсулоти кишоварзӣ кишт гардида, дар баробари таъминоти оила бо маҳсулоти ғизоӣ ҳамчунин пешкаши харидорон низ гардонида мешавад. ҳар сол дар ҳамин замин пиёз, сирпиёз, картошка мекорем. ростига ҳамин сол соли хуб омад. мана ҳозир мо аллакай ҷамъовари сирпиёз, пиёз, картошкаро сар кардем. аз ҳар як гектари қариб ки аз заминҳои пиёз 60-70 центнери ҳосил дорад. картошка ҳам инчунин 300 центнери ҳосил дорад. ҳосили хуб мегирем. ҳамин ҳосиле ки мо мегирем ҳарчани дар кори худмо хоҷагӣ монда зиёдатиша бозори ҷамоати худмонда бароварда мефурӯшем. мо зиндагии худмонро беҳ мекунем. масоҳати умумии заминҳои корами обӣ дар деҳоти Сангтудаи ноҳияи Данғара 881 гектар мебошад ки дар 580 гектараш пахта кишт гардидааст. таъминоти об дар заминҳои кишоварзӣ тавассути 3 пойгоҳи обкашӣ ба роҳ монда шудааст ки айни ҳол пойгоҳҳо вобаста ба талаботи хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият доранд. имрӯз тамоми хоҷагиҳои деҳқони фермерӣ мардуми ҷамоати деҳоти Сангтуда дар саҳро дар омодаи кор ҳастанд. чи ҷамъовари хошоки дурушт, ҷамъовари пиёзи картошка, чи дар коркарди пахта тамоми мардум коркар истодааст. яна ҷамъовари ҳосили ҷаву гандум аллакай сар шуд. хоҷагиҳои деҳқони фермерӣ ҳамашон тайёрӣ ба кишти такрорӣ доранд. тавре иттилоъ доданд, дар мавзеи Нурофар зиёда аз 150 гектар замин аз набудани об 10-солаҳо бекор хобида буд. дар доираи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатӣ ин мавзеъ пурра обёрӣ гардида мавриди истифодаи деҳқонон қарор гирифтааст. ҳамчунин дастрасии об ба сокинони деҳаи Нурофар ва чанд деҳаи дигари ҷамъияти деҳоти Сангтуда имкон додааст ки заминҳои назди ҳавлигиро низ самаранок истифода намуда талаботи оилаашонро бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ қонеъ намоянд. Салоҳиддин Неъматзода, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. имрӯзҳо дар ноҳияи вахш маъракаи ҷамъоварии ҳосили зироати кишоварзӣ бахусус ғалладонагиҳо ва пиёз бо суръати баланд идома дорад. ба назари мутахассисон натиҷаи заҳмати шабонарӯзии деҳқонон ва истифодаи самараноки замин на танҳо фаровонии маҳсулоти кишоварзиро таъмин мекунад, балки дар таҳкими амнияти озуқавории кишвар низ нақши муҳим мегузорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. ин майдонҳои васеи тиллоранги ғалазор натиҷаи заҳмати яксолаи кишоварзони ноҳияи вахш мебошад ки имрӯзҳо ҷамъоварии ҳосили он бо маром идома дорад. дар баробари татбиқи сиёсати аграрии давлат ва истифодаи самараноки ҳар қитъа замин деҳқонони ноҳия имсол низ ба гирифтани ҳосили дилхоҳ ноил гардида дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзандаи худро мегузоранд. айни замон дар заминҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти машъали ноҳия маъракаи ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо, гандум ва ҷав бо суръат идома дошта, кишоварзон бо истифода аз техникаҳои муосир ва комбайнҳои ғалладарав ҳосили пухтарасидаро аз заминҳои обӣ ва лалмӣ ҷамъоварӣ менамоянд. дар хоҷагиҳои деҳқонии лалмӣ ҷамъоварии гандумро
сар кардем аллакай 118 гектар ҷамъоварӣ карда ин ҳози 54 гектар гандум курдагии заминҳои лалмӣ мебошад. Техникое ки гандум даравад ҳаст, ҳамаш омода ҳастанд. ба гуфтаи масъулин натиҷаи ба даст омада аз он шаҳодат медиҳад ки кишоварзон тавонистанд бо истифодаи дурусти замин ва риояи қоидаҳои агротехникӣ имсол низ ба гирифтани ҳосили хуб даст ёбанд. ҳадафи асосии татбиқи дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар маҳал истифодаи мақсадноки заминҳои кишоварзӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ, таъмини бозор ва таҳкими амнияти озуқавории мамлакат мебошад. дар баробари ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо коҳу пояи он низ тавассути техникаҳои махсус тойбандӣ шуда барои таъмини чорво бо захираи хӯрока дар фасли зимистон омода карда мешавад. дар майдони зиёда аз 2000 гектар гандум киш шудааст. аз ин 1200 гектараш дар заминҳои лалимӣ киш карда шудааст. гандум ва ҷави лалимӣ пурра ҷамъоварӣ шуда истодааст ва каҳ мана пресс шуда барои зимистонгузории чорво захира шуда истодааст. ғайр аз ин аз алафҳои яксола ва алафҳои бисёрсола низ захираи хӯроки чорво идома дорад, чунки дар ноҳия зиёда аз 241 000 моли майдаи шохдор, зиёда аз 50 000 моли калон шохдор барои нигоҳбинӣ ва парвариш қарор дорад. тавре мушоҳида гардид имсол кишоварзони ҷамоати деҳоти машъали ноҳияи вахш аз парвариши пиёз низ ҳосили баланд ба даст оварданд. дар миқдори 1 гектар 20 сотих ҳамин сол ҳамин пиёзе ки дар дасти ман истодааст, ҳаминро ман коридам. ҳисобе ки ҳосил хуб 500-600 сантиметр шидестай, мехоҳем бо 1 гектари дига соли дига зиёдтар кунем кишта. кишоварзони ноҳияи вахш бо заҳмати содиқона ва истифодаи самараноки замин барои фаровонии дастурхони мардум, таъмини бозор бо маҳсулоти хушсифат ва рушди иқтисодиёти кишвар саҳми назаррас мегузоранд. дар ноҳия 15701 гектар замини корами обӣ мавҷуд аст. пурра кишт гардида аллакай аз кишти асосии холӣ шуда заминҳо кишти такрорӣ идома дорад. мо дар бахшҳои ҷамъияти зиёда аз 3200 гектар нақша дорем. то имрӯз зиёда аз 800 гектар аллакай кишти ҷуворимака барои дон, ҷуворимака барои хӯроки сабз, сабзавот, шоли кишт кардем. рӯзҳои наздик пурра заминҳо аз кишти асосӣ холӣ шудан пас дар ин заминҳо кишта мегузаронем. дар баробари ҷамъоварии ҳосили расидаи маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ дар майдонҳои озод кишти такрории зироатро ба роҳ мемонанд. ҳамзамон нашъунамои дигар зироати парваришшаванда аз ҷумла пахта дар майдонҳои ноҳия хуб арзёбӣ шуда деҳқонон ба гирифтани ҳосили фаровони он умед доранд. дар шароити нави дигаргуншавии иқлим ва ташкил шудани фермаҳои чорво ки саршумори асосии он ба хоҷагиҳои деҳқонию фермерӣ тааллуқ доранд, мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ аҳамияти муҳим дорад. мавзӯъро Лолаи Баҳриддин шарҳ медиҳад. тадбирҳои пешгирикунанда кафили сиҳатист. брюслёз ин беморӣ вазнини сироятии зонозӣ мебошад ки аз ҳайвоноти бемор ба одамон мегузарад ва аз бактерияҳои ҷинси брюсела ба вуҷуд меояд. он бо табларзаи тӯлонӣ, заҳролудшавии шадид тавсиф мешавад ва асосан ба системаи мушакҳои асаб ва репродуктивӣ таъсир мерасонад. донистани хавфи ин беморӣ ва пешгирии он ҳатмӣ ва саривақтӣ дониста мешавад. дар байни чорвои калони шоҳдор хеле ки хоҷагиҳои калони ширӯи молӣ ҳастанд, онҳо ки принсипи кори соҳаи ветеринариро ки хуб мебаранд, дар байни чорвои калон дар хоҷагиҳои ширӯи молӣ қариб дида намешавад. дар баъзе чорвои аҳолӣ ин беморӣ ҳаст ва аз ҳама хавфи зиёд дар байни чорвои худи шоҳдор дида мешавад ки ин аз ҳамин 6 типе ки дар маъмул дар давоми зиёда аз 100 сол маълум шудааст. дар ҷумҳурии худамон брусела абрутс яъне чорвои калони шоҳдор, брусела меритенз яъне чорвои худи шоҳдор ва брусела овис аз пушқорҳо мебошад маълум карда шудааст ва беморӣ эндемикӣ мебошад ва ин барои маълум кардане ки дар ҷумҳурӣ сатҳи беморӣ чӣ хел аст,
این بسیارتر از خود خواجگیداران وابسته میباشد، برای که اگر ما چندقدر تشخیص را خواجگیداران با آزمایشگاه‌های صحه وترینری مراجعه که تشخیص را ما زیاد کنیم، همین قدر ما گفته میتوانیم که بیماری در کدام سطح است. бруселлез одатан ба одамон тавассути истеъмоли маҳсулоти шири пастеризатсия нашуда, махсусан шири хом ва панир мегузарад. Пастеризатсия яке аз усулҳои самарабахши нест кардани бруселлез мебошад. Дар бисёр кишварҳо ин усулро ҷорӣ карда, маъракаҳои омӯзишии ҷамъиятиро барои даст кашидан аз истеъмоли маҳсулоти шири хом ба роҳ мондаанд. ташаббусҳои таълимӣ барои коҳиш додани паҳншавии бруселлез муҳиманд, махсусан дар ҷамоатҳои деҳот ки истеҳсоли маҳсулоти шири хом ҳанӯз васеъ паҳн шудааст. маъракаҳои тандурустӣ аҳамияти донишҳои асосиро дар бораи беморӣ, коркарди бехатарии ғизо ва риояи қоидаҳои ваксинакунонӣ тавсеъ медиҳад. боришоти шадиди рӯзҳои охир дар минтақаҳои гуногуни кишвар бахусус дар масири роҳи душанбе-чаноқ боиси омадани сел, сангрезӣ ва муваққатан маҳдуд шудани ҳаракати нақлиёт гардид. бо сафарбар намудани техникаҳои махсус ва ҷалби васеъи кормандони роҳдорӣ, корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ оғоз ёфта, дар муҳлати кӯтоҳ ҳаракати нақлиёт таъмин гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. рӯзҳои охир боришоти шадиди борон дар як қатор минтақаҳои кишвар аз ҷумла дар масири душанбе-чаноқ боиси омадани сел, сангрезӣ, лағзиши кӯҳбора ва осеб дидани баъзе қитъаҳои роҳ гардид. паёмади офати табиӣ махсусан дар минтақаҳои варзов ва зарафшон бештар ба мушоҳида расида, ҳаракати нақлиётро муваққатан мушкил гардонд. аз ҷумла шоми дирӯз дар километрҳои 148-143-юми роҳи душанбе-чаноқ дар ҳудуди ноҳияи айне селфароӣ ба амал омада, бо сабаби ҷамъ шудани селу лӯёба ва сангрезаҳо дар чанд мавзеъ ҳаракати нақлиёт барои чанд соат маҳдуд карда шуд. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, техника ва кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Raw Solution Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон фавран ба ҷои ҳодиса сафарбар гардиданд. бо истифода аз техникаҳои махсус ва дигар механизмҳои роҳсозӣ, корҳои тозакунии роҳ аз селу сангрезаҳо ба роҳ монда шуда, дар муҳлати кӯтоҳ ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз ҳарду самт пурра барқарор гардид. хушбахтона дар натиҷаи ин ҳодиса талафоти ҷонӣ ва ҳисороти ҷиддии моддӣ ба қайд гирифта нашуд. масъулон таъкид менамоянд, ки вазъият таҳти назорати доимӣ қарор дошта, дар сурати рух додани ҳолатҳои фавқулода чораҳои зарурӣ фавран андешида мешаванд. офатҳои табиии рӯзҳои охир бори дигар нишон дод, ки барои нигоҳдорӣ ва таъмири роҳи душанбе-чаноқ имконияту техникаҳои зарурӣ муҳайё буда, гурӯҳҳои корӣ дар ҳама ҳолат омодаи бартараф намудани паёмадҳои офати табиӣ мебошанд. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ дар доираи иқдомҳои бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба бунёди марказҳои инкишофи кӯдак ва муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир шудааст. аз раванди корҳои созандагии ҳамкорони мо гузориш омода кардаанд. баробари пурра сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани марказҳои инкишофи кӯдак ва муассисаҳои томактабӣ дар марказ ва деҳоти ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ сатҳу сифати таҳсил беҳтар ва шумораи зиёди кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ фаро гирифта мешаванд. айни замон дар заминаи иҷрои барномаи давлатии рушди муассисаҳои соҳаи маорифи вилояти Хатлон барои солҳои 2022-2027 ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил дар ноҳия, сохтумони марказҳои инкишофи кӯдак ва муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бо маром
ادامه داشته تا تجلیل از جشن فرخنده ملی 35 سالگی استقلال دولتی به استفاده داده خواهند شد. در اساس دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای در هر یک دهات تأسیس دادن مؤسسه‌های تا مکتبی و عملی گشتن برنامه رشد تعلیم و تربیت تا مکتبی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2003 در ناحیه از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی و مسئولین شعبه معارف نقشه چاره‌بینی‌ها تهیه گردیده باید در ظرف 4 سال پیش آمد شماره مؤسسه‌های تا مکتبی و دارای فراگیری کودکان در آنها به مراتب زیاد کرده شود. زیر تاکیدهای پیشوای معظم ملت ما اهل معارفچیان تصمیم گرفتیم که 113 صنفخانه برای 2070 نفر خواننده در جشن 35 سالگی ساخته به استفاده دهیم. این حال کارها در ساختمان‌های تحصیلاتی تا مکتبی کودکستان‌ها با مرام ادامه داده ایستادیم. وسعت با مرام کارهای سازندگی در ناحیه عبدالرحمن جامی به رشد محل، تامین اینفراستراکتور ضروری به اهالی، همزمان به مهیا ساختن شرایط بهتری تحصیل زمینه واقعی گذاشته ایستاده است. امروز از خرد تا بزرگ این ناحیه به خوبی درک نمودند که به راه ماندن اقدام‌های سازندگی ساختمان مؤسسه‌های تعلیمی و تا مکتبی در صفتاً بهتر شدن سطح روزگار و به وایه رسانیدن نسل نورس مساعدت می‌نماید. هدف از سرعت بخشیدن همین گونه کارهای بنیادکاری سزاوار و شایسته پیشواز گرفتن جشن استقلال دولتی و مهیا نمودن شرایط بهتر در همه سمت‌ها ارزیابی کرده می‌شود. شاهزاده سمندر موسی نور محمد، ناحیه عبدالرحمن جامی، اخبار. дар ноҳияи панҷ беҳтарин хонандагон ва омӯзгорон барои дастовардҳои назаррасашон дар соли хониши 2025-2026 қадрдонӣ шуданд. ин иқдом арҷгузорӣ ба заҳматҳои аҳли маориф ва ҳавасмандсозии онҳо барои фатҳи қуллаҳои нави муваффақият арзёбӣ шуд. гузориш дар ин хусус. طبق اطلاع مسئولین شعبه معارف عین زمان در ناحیه 5 53 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی، یک لیسه و یک گیمنازیای دولتی فعالیت نموده با تعلیم و تربیت 31867 خواننده 2045 آموزگار مشغول هستند. در پرتو سیاست معارف پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، ساحه معارف در این ناحیه دوردست سال از سال رشد یافته برای تعلیم و تربیت نسل نورس شرایط مساعد فراهم آورده می شود. امسال خوانندگان مؤسسه های تعلیمی ناحیه 5 در دور جمهوریوی المپیاده های فنی فعالیت نظررس نشان داده سزاوار 36 جای نمایان گردیدند. و این مناسبت در تالار مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی ناحیه همایش تنتنوی برگزار گردیده غالبان المپیاده ها خوانندگان فعال و آموزگاران آنها با افتخارنامه، سپاسنامه و تحفه های خاطروی سرفراز گردانیده شدند. باعث افتخار است که همچون گیرنده استیپندیای پرزیدنتی و غالب آزمونی جمهوریوی از فن شیمی هستم. منتداری خود را به پیشوای ملت محترم جناب عالی امامعلی رحمان میرسانم که برای ما جوانان چنین امکانات های خوبی تحصیل فراهم آورده است که در همه حالت نتیجه خواندن و زحمت های خود را میبینیم. مسئولین دستاوردهای اهل معارف ناحیه را نتیجه زحمت صادقانه و استفاده ثمرناک امکانات های موجوده ارزیابی نموده از توجه رهبریت عالی کشور بر رشد ساحه معارف یادآور شدند. در وضعیت مناسب غالبان المپیاده های فنی، خوانندگان فعال و آموزگاران آنها برای سهم نظررس گذاشتن در بلند برداشتن نفوذ ساحه معارف ناحیه با تحفه های خاطروی هوسمند کننده قدرشناسی گردیدند. عبدالله زینب خواننده صنف 4 مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه رقم 3 برای خوانندگان بالایوقت شهر دوشنبه با از خود نمودن شماره زیاد شعر و پوست و افسانه ها می‌خواهد در آزمون فروغ صبح دانای کتاب است. از روی نامیناسیون ادبیات جهان اشتراک نموده قابلیت ذهنی خود را صیقل بخشد. گزارش در این خصوص. من زیاده از 100 شعر، 70 پوست و رمان و زیاده از 150 افسانه و حکایه مطالعه نمودم. عبدالله زینب خواننده صنف 4 مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه رقم 3 برای خوانندگان بالایوقت شهر دوشنبه با از خود نمودن شماره زیاد شعر و پوست و افسانه ها می‌خواهد در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نامیناسیون ادبیات جهان اشتراک نموده قابلیت ذهنی خود را صیقل دهد
ва сазовори ҷойҳои намоён гардад. дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон иштирок намудам. барои иштирок дар ин озмун ман аз адабиёти рус александр сергеевич пушкин, иван крылов, николай носов ва аз адабиёти шарқ ҳамза ҳакимзода ниёзӣ, муҳаммад иқболи лоҳурӣ, халилуллоҳ халилӣ ва аз адабиёти дигар кадона эйка, филипп пулман, мартинес ва анилантис мутолиа намудам. ӯ ҳамарӯза баъд аз анҷоми дарс ба китобхонаи муассиса омада номгӯи зиёди асарҳои шоирони нависандагони хориҷи кишварро ки омӯзгораш тавсия додааст мутолиа мекунад. мутолиаи пайвастаи китоб тафаккур, зеҳн, фаҳмиш ва қобилияти сухандониву суханронии Зайнабро сайқал додааст. салом эй пешво, марди худодод, бикарди аз сари нав кишвар обод. ҳама аҳсан, ҳама хонем таҳсил, ба он фарзона модар ки туро зод. пай ҳифзи ватан аз хоб монди, гаҳе аз дида ҷое ашк ронди. ба сад азму талош заҳмати беш, ватанро ба роҳи ваҳдат расонди. озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни тамоми қишрҳои аҳолии кишвар ҳамасола баргузор мегардад. маворид ба зикр аст ки абдуллоева Зайнаб соли 2025 дар озмуни мазкур иштирок намуда дар даври шаҳрӣ сазовори ҷойи аввал гардида буд. сири муваффақият дар он буд ки Зайнаб худ низ хонандаи фаъол аст ва китобхонӣ ва китобро хеле ҳам дӯст медорад. ӯ пайваста ба дониши худро сайқал медиҳад. дар баробари Зайнаб хонандагони зиёд ҳастанд ки ба ин озмун омодагӣ мегиранд. дар воқеъ ташкил ва баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноии китоб аст завқи китобхониро дар қалби наврасон, ҷавонон ва дар маҷмӯъ ҳама қишри ҷомеа бедор сохта ҷиҳати ҷалби сокинон ба китобхонӣ такони ҷиддӣ бахшид. дар шаҳри душанбе мавсими нави хатсайрҳои сайёҳии дохили шаҳрии Red-Bus Tours оғоз гардид. ба ифтихори оғози мавсими нав рӯзи нахустини фаъолияти хатсайрҳо сайру сайёҳат тавассути автобусҳои дуқабата барои сокинон ва меҳмонони шаҳр ба таври ройгон ташкил карда шуд. Малика Саидзода гузориш медиҳад. дар шаҳри душанбе мавсими нави хатсайрҳои сайёҳии дохили шаҳри Red-Bus Tours тавассути автобусҳо роҳандозӣ гардид. лоиҳаи мазкур бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои сайёҳии King Tour ва Somon Travel бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ, муаррифии имконияту зарфияти сайёҳии пойтахт, ҷалби бештари сайёҳии дохилӣ ва хориҷӣ, инчунин фароҳам овардани шароити мусоиди фароғатӣ барои сокинону меҳмонон амалӣ карда шуд. ба ифтихори оғози мавсими нав рӯзи нахустини фаъолияти хатсайрҳои сайру сайёҳат тавассути автобусҳои дуқабата барои сокинон ва меҳмонони шаҳр ба таври ройгон гузаронида шуд. имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар якҷоягӣ бо ширкатҳои Somon Travel ва Shohtur хатсайрҳои мавсимӣ оғоз гардид ки ин хатсайрҳо аз соли 2024 шурӯъ гардида ки ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе ва якшанбе доир мегардад. даҳу нафар сокинон, меҳмонони дохилию хориҷӣ ва дӯстдорони сайёҳӣ аз ин имконият истифода намуда аз мавзеъҳои тарихӣ, фарҳангӣ ва сайёҳии шаҳри Душанбе боздид карданд. иштирокчиён зимни сафар бо имкониятҳои сайёҳии пойтахт, дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ва симои муосири шаҳр аз наздик шинос шуда, аз барномаи фарҳангиву фароғатии омодашуда баҳра бардоштанд. Сегодня попали на экскурсию по городу нашему Таджикистан, городу Шанбе. Это такой красивый город, и вот это счастье, кто попадает на эту экскурсию, увидеть все от начала до конца города, увидеть ту красоту, которая сейчас у нас есть, столько строек много, такой зеленый, много цветов, очень-очень приятно. лозим ба таъкид аст ки зимни сайёҳат роҳбаландон бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ маълумотҳои муфассал пешниҳод намуда, ҳамзамон бо ҷалби ҳунармандон барои иштирокдорон фазои фарҳангиву фароғатӣ муҳайё карда мешавад. хатсайрҳо аз назди муҳимтарин иншооти фарҳангӣ, таърихӣ, маъмурӣ ва сайёҳии пойтахт гузашта ба иштирокдорон имкон медиҳад бо симои муосири Душанбе ва мероси ғании таърихиву фарҳангии он аз наздик шинос шавад.
мавсими нави хатсайрҳои сайёҳии дохили шаҳри Редбастур то моҳи октябри соли ҷорӣ идома хоҳад кард. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе як гурӯҳ хонандагони тоҷик аз 11-умин олимпиадаи байналмилалии амити аз фанҳои дақиқ ки дар ҷумҳурии Ҳиндустон доир гардид бо дастовардҳои арзанда ба ватан баргаштанд. чунин дастовардҳои назаррас натиҷаи сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти дастгирии соҳаи маориф ва рушди зеҳнии ҷавонон мебошад. Иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе маросими истиқболи хонандагони муассисаи давлатии таълимии мактаби байналмилалӣ дар шаҳри душанбеи назди вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. ин хонандагон пас аз иштироки муваффақона дар 11-умин олимпиадаи байналмилалии амитӣ аз фанҳои дақиқ ки дар ҷумҳурии Ҳиндустон доир гардид ба ватан баргаштанд. бояд гуфт ки рӯзи 24 майи соли ҷорӣ 6 нафар хонандаи синфи 9-уми муассисаи мазкур дар олимпиадаи байналмилалии амитӣ ширкат варзида ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонии илм муаррифӣ намуданд. дар ин чорабинӣ бо нуфуз беш аз 250 хонанда аз 12 кишвари ҷаҳон иштирок намуда байни ҳам аз рӯи фанҳои дақиқ рақобати илмӣ анҷом доданд. олимпиада дар ду давра баргузор гардид. давраи аввал аз ҳалли масъалаҳо, мисолҳо ва тестҳои назариявӣ иборат буда сатҳи дониши иштирокчиёнро муайян мекард. давраи дуюм бошад корҳои амалиро дар озмоишгоҳҳои муосири донишгоҳи амитӣ дар бар гирифта маҳорату малакаи иштирокчиёнро дар самти татбиқи донишҳои назариявӣ месанҷид. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин баландбардоштани сатҳи дониш ва ҷомъбинии илмии хонандагони муассисаи таълимӣ дар ҳама озмунҳои олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуравию байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда сазовори ҷойи ифтихорӣ гардиданд. дар натиҷаи рақобати илмӣ хонандагони тоҷик ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида соҳиби 3 медали тилло ва 3 медали нуқра шуданд. ғолибони олимпиада зимни суҳбат изҳор доштанд ки барои ба даст овардани ин муваффақият талоши зиёд намуда минбаъд низ кӯшиш хоҳанд кард то дар мусобиқаҳои байналмилалӣ Тоҷикистонро бо дастовардҳои нав муаррифӣ намоянд. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол ва ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ибтикори ҳизби халқии демократии Тоҷикистон мусобиқаи варзишӣ аз рӯи намуди футболи хурд байни муассисаҳои зертобии Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар фарҷом ба ғолибон ва иштирокчиёни мусобиқа барои саҳми арзандаашон дар рушди варзиш ва таҳкими тарзи ҳаёти солим сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. Раҳматшоҳи Обид ва Баҳодури Истам шарҳи бештар медиҳанд. таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол бо баргузории мусобиқаи футзал байни муассисаҳои зертобии Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд. бо мақсади оммавигардонии варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар саросари кишвар мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла футбол ва футзал идома доранд. дар ҳамин замина бо ибтикори ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар маҷмаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон мусобиқаи футзал байни муассисаҳои зертобии Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. чорабинии мазкур ба ифтихори рӯзи ҷаҳонии футбол ва ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир карда шуд. дар мусобиқа 8 даста дастаҳои дастгоҳи марказии Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, телевизиони Тоҷикистон, телевизиони Боҳористон, телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, илм ва табиат, шаҳрнавоз, радиои Тоҷикистон ва дастаҳои ҳунарӣ иштирок намуда барои ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ байни ҳам рақобат карданд. пас аз анҷоми чанд даври мусобиқа дастаи телевизиони Тоҷикистон ва дастаҳои ҳунарӣ бо нишондоди хуб ва ба даст овардани натиҷаҳои беҳтарин соҳиби роҳхат ба сабқатҳои нимфиналӣ ва финалӣ гардиданд. дар бозии нимфиналӣ дастаи телевизиони Тоҷикистон бар тими телевизиони Боҳористон бо натиҷаи 4-1 ғалаба кард. дар вохӯри дигари ниманивоҳӣ бошад дастаи дастгоҳи марказии Кумитаи телевизион ва радио аз тими дастаҳои ҳунарӣ бо натиҷаи 4-3 шикаст хӯрд. вохӯрии финалии мусобиқа байни дастаҳои телевизиони Тоҷикистон ва дастаҳои ҳунарӣ дар фазои идона бо иштироки зиёди мухлисон баргузор гардида ба як ҷашни воқеии варзиш табдил ёфт. дар ин рақобати ҳалкунанда футболбозони телевизиони Тоҷикистон бозии муосир нишон дода бо ҳисоби бузург 6-0 ғолиб омаданд.
ҳисобро дар дақиқаи 8 бозӣ наврӯз саидзода боз намуд. сипас маъруф шукуриев бо задани голи дуюм дастаи худро пешсаф кард. ҳамлагари даста иброҳим нарзлузода бо нишон додани маҳорати баланд 2 маротиба дарвозаи рақибро рахна карда ҳисоби бозиро ба 4-0 расонд. баъдан маъруф шукуриев голи дуюми худро ба самар расонд ва дар идома амирҷон азизов бо голи 6-ум нуқтаи ниҳоиро дар ин дидор гузошт. дар фарҷом ба ғолибон ва иштирокчиёни мусобиқа барои саҳми арзандаашон дар рушди варзиш ва таҳкими тарзи ҳаёти солим сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. барои ҷойи сеюм ба дастаи кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 3000 сомон, барои ҷойи дуюм ба дастаи дастаҳои ҳунарӣ 5000 сомон ва барои ҷойи якум ба дастаи ғолиб телевизиони тоҷикистон 7000 сомон аз тарафи масъулини ҳизби халқии демократии тоҷикистон тақдим гардид. санаи 25 май ҳамасола рӯзи ҷаҳонии футбол қайд карда мешавад. ин ташаббуси раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ аст. кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ифтихори рӯзи ҷаҳонии футбол футболи хурд байни дастаҳои шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ ва дастаҳои ҳунарӣ кумитаро роҳандозӣ кард ва аз санаи 25 май оғоз гардид то санаи 2 июни соли 2026 идома ёфт. аз 8 дастаи иштирокчӣ 3 даста сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардид. дар фарҷом ҳайати дастаро дар назди бинои телевизиони тоҷикистон истиқбол намуданд. ин чорабинӣ бо аксбардории умумӣ ҷанбаст гардид. таваҷҷӯҳ ва дастгирии доимии ҳукумати кишвар ҷиҳати муҳайё намудани шароит барои рушди футбол ва таъмини инфраструктури соҳа дар шароити деҳот оммавияти ин намуди варзишро фароҳам сохта чунин ғамхӯриҳо барои дарёфти истеъдодҳои нав ва мукаммалгардонии фаъолияти мураббиёну доварони футбол замина мегузорад. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ таваҷҷӯҳ ба ин самт тақвият ёфта ин навбат бо иштироки 22 даста аз рӯи навъи рушд ёфтаи варзиш футбол мусобиқаи дӯстона роҳандозӣ карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиши мамлакат ба ҳисоб меравад. аз ҷониби ҳукумати кишвар фароҳам овардани шароит ва дастгирӣ ёфтани ин намуди варзиш махсусан дар сатҳи деҳот оммавияти онро бештар карда барои кашфи истеъдод ва чеҳраҳои нав заминагузор аст. ин ҳадафест ки дар доираи барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 ба он таваҷҷӯҳи махсус зоҳир шудааст. дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо тадриҷан беҳтаршавии вазъи инфраструктури соҳа шароиту имконияти мусоиди машқу тамрин ва баргузории мусобиқаҳо фароҳам омада дастовардҳои варзишгарони ноҳия дар ин самт то рафт меафзояд. дар ҳамин замина марҳилаи ҷамъбастии мусобиқаи футбол дар деҳаи гулободи ҷамоати деҳоти хоҷамумини ноҳия баргузор шуд. мусобиқаи мазкур дар доираи татбиқи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат ва иҷрои нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ташаббуси масъулони бахши